дар шаҳри бохтар семинари машваратию омӯзишӣ оид ба озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. дар чорабини роҳбарияти вилояти хатлон ва масъулони вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ширкат варзиданд. зимни вохӯрӣ тағйиру иловаҳои воридшуда ба низомномаи озмун инчунин ҷараёни омодасозии довталабон мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр гардид ки озмуни мазкур аз соли 2015 ин ҷониб баргузор гардида ҳамасола довталабонро аз табақаҳои гуногуни ҷомеа гирди ҳам меорад. ҳадафи асосии озмун рушди малака ва истеъдоди ҷавонон дар бахши фарҳангу санъат, тарғиби меҳанпарастӣ ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ мебошад. иштирокдорони семинар оид ба беҳтарсозии сифати омодасозии довталабон мутобиқ ба низомнома ва талаботи озмун пешниҳодҳо ироа намуданд. гуфта шуд ки шумораи иштирокчиёни озмун сол аз сол зиёд гардида он дар тарбияи ҳунармандони оянда ва рушди истеъдодҳои нав нақши арзанда мегузорад. бо дар назардошти аҳамияти озмун масъулон зарурати таҳкими омодагии довталабон ва фароҳам овардани шароити мусоидро таъкид карданд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар солҳои охир ҳамчун як имконияти муҳими дарёфти истеъдодҳои нав ва рушди ҳунари мусиқӣ дар кишвар шинохта шуда ба боло бурдани завқи ҳунарии иштирокдорон мусоидат менамояд.